Suba хайр, мардуми шарифи Тоҷикистон, номи ман Аюб. Вақте ки ман именно Кабирира негодяй, подонок, далбаюбш мегум, яхелта қар мекунад ки Исоқов Аюб ӯ айтида калон аст. Карташона задем, удаличид, бо карта мондяд. Вақте ки иёра террористшон эълон кардан дар Российская Федератсия, баъд иё карта монда пул талаб доранд. Шумо камтар как фикр кунед. Воз бародарои урус гуфтесанд ки ҳамин ному фамилия ки шумо дидесен номери карта вози Иқболи чумо негодяй мондагиай, 3 рӯз пеш уже мега мондагиай. Лекин ман аз генеральной прокуратураи Российской Федератсия талаб мекунам ки касе чанс мекунад ки бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. Ҳаром Иқбол худо лаънат кунад, падаланат кунад ки чумо талбидеси ту. Бевазанои тоҷик хандидесан. Бевай зан ранги шумо наметалба. Шумо чӣ мехоҳед? Ай ҷавоно. Ози ибо гражданини Киргизия буда. Шумо фикр кунед? Ҳаро илон гражданин Афғонистон боша. Шогирдои қумандон шакал. Лаънат ба твори марда. Чумо шуморо террорист эълон кардаги ҳастанд. Далбаюбо. Касе шуморо дастгирӣ мекунад, блядь. Касе шуморо пулрӯӣ мекунад, ӯ ба ҷавобгарӣ кашида мешавад. Ман талаб мекунам, интизор шен. Эҳтиёт бошен ҳамватанони азиз. Шакало, ман шуморо полни ход истифодатон мебарам. Ман шуморо намебахшам. ҳайвоно, мир мард ношида чумо. Чумо ест чумо. Мирғо. Туф навас. Лаънат ба шумо. ҳазор чанд нафарро бурдӣ ба ӯ карта, бо ҳазор чанд нафар дигарро мебарӣ, бо ҳазор зани дигарро бева мекунӣ. Чумо Иқбол, паданалат фарзандотро ҷавоб мета. Интизор шав шакал.